мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов дар натиҷаи гузаронидани амалиёти ҷустуҷӯ қалоби гузаро Муҳаммаднидо Назар Муҳаммадзода соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи деҳаи Тоҷикоботи ноҳияи Ҷабор Расуловро, ки барои содир намудани ҷинояти қалобӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар кофтукови расмӣ қарор дошт, дастгир намуд. Таҷриба нишон медиҳад, ки беҷазо мондани нафари ҷинояткор эҳтимоли ҳар лаҳза содир намудани ҷиноятро ба вуҷуд меорад. Бо назардошти чунин омил барои милитсия зарур аст, ки нафарони баъди содир намудани ҷиноят аз мақомоти таҳқиқу тафтишот пинҳоншударо боздошт ва ба ҷавобгарӣ ҷалб созад. Сабаби ҳамин дурӣ ҷустан аз ҷавобгарӣ ҷиноятӣ чӣ буд? Сабаби дурӣ ҳаракат кардам, ки масалан ин пулои маблағи гирифтагӣ ма масалан ай дигар ҷо масалан доштам молимро масалан мошин яконҷа ҳаракат кардам, ки масалан вастанӣ кунам, но натонистам. бо баҳонаи фоида ба даст овардан аз тиҷорати сердаромад агар яке аз шеваҳои тақаллубкории Муҳаммаднидо Назар Муҳаммадзода бошад, худро вонамуд кардани шахси корчалону мушкилкушо найрангҳои дигари боварибахш аст, ки истифода мебурд. Ном бурда дар оғози соли 2019 барои қаллобӣ суд шуда, давоми ҳамин сол боз аз тарафи мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов барои анҷом додани мардумфиребӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ӯ аз моҳи октябри соли 2019 бо мақсади дурӣ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ рӯ ба гурезу пинҳоншавӣ оварда буд. Чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ва назорати бардавом ахиран ба нозирони минтақавии милитсия имкон дод, ки ӯро дар манзили истиқоматиаш ғофилгир кунанд. Барои пинҳон шудан аз таъқиби ҷиноятӣ Муҳаммаднидо Назар Муҳаммадзода дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон камин гирифтааст. Бо фарзияи тафтишот эҳтимол аст ӯ боз дигаронро фиреб дода бошад. Нафароне аз кирдорҳои Муҳаммаднидо Назар Муҳаммадзода зарар дида метавонанд тавассути телефони боварии раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳаллӣ зист хабар диҳанд. нашри пурраи барномаи милитсия хабар медиҳадро рӯзҳои наздик дар YouTube шабакаи Пайки Суғд пайгирӣ намоед. дар барнома оиди ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ва дигар самтҳои фаъолияти милитсия гузоришҳо ҷой дода шудааст.